раҳбари Туркманистон ҳамтоянашро барои сайру гашт ба соҳили баҳри Каспий бурд. Пас он кишвардорон дар шаҳри Туркменбошӣ гашту гузор карданд. аксҳои президентҳои Осиёи Марказӣ аз сайру гашташон дар шаҳри Туркменбошӣ нашр шуданд. аз суратҳо дида мешавад, ки ҳамаи кишвардорон бо либосҳои ғайрирасмӣ ҳастанд. Эмомалӣ Раҳмон дар тан яктаги кабудранг, болопӯши ширчойранг ва шимҳои ҷинс дорад. Президенти Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев либоси варзишии олимпӣ пӯшидаасту дар тани меҳмон раис ҷумҳури Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов либоси варзишии сафед аст. Президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов либоси варзишии рангаш кабуди баланд дораду президенти Узбекистон либоси ранги сиёҳ ба бар кардааст. ёдовар мешавем, ки нахустин мулоқоти президентҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Туркманистон баргузор шуд. Ба гуфти котиби матбуоти президенти Қазоқистон, аввалин муколамаи сарони давлатҳо дар фазои ғайрирасмӣ сурат гирифт. Президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов меҳмононро дар соҳили баҳри Каспий пешвоз гирифт. ҷузъиёти муколамаи сарони ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ мушаххас нашудааст.